сониян дар ҷувоз равған мекашанд. Он равған танҳо барои оилаҳо не, барои тӯи худоиҳо низ масраф мегардад. ҷувоз бошад дуздист. дар шариат магар ин ҷоиз аст? ту магар қозии шариат паноҳӣ, ки аз шариат ҳарф мезанӣ? Боз сиёсаташ кард Қарақулбой. Он чӣ падар гуфт, фарзанд бояд ба ҷо орад. Дигарон ноилоҷ монд. Хурсанқул ба ғайри он ду ҷавон ду-се каси дигарро гирифта ду бардагоҳи ҷуфтиро бо гарданашон юғ андохта ва ба чигина ҳамроҳ намуданд. Сипас Хурсанқулбой он ду ҷавонеро, ки хабари кундаро оварда буданд, бифармуд, ки бардагоҳонро ба сӯи кундаи дидарашон пешандоз кунанд. Худаш бо дигар ҷавонон аз паси чигина равон шуд. Фармони падар ба дили Хурсанқулбой гаронӣ меовард. роҳҳо худ ба худ меандешид ва афсӯс мехӯрд, ки мардуми лақӣ аз батни модар дузд мебаромадааст. агар ҳамин тавр набошад, як кундаи ҷувоз чӣ арзиши дорад? ба ду пайса намеарзад он. моро калонамон дузд аст, вагарна дар чунин шаби қаҳратуни чила ҳамин қадар одамро аз як базм гарму гуворо маҳрум месохт. бо ҳамин хаёл андешаҳо аз Шаршар то мавзеи Хастудҳо, ки 4-1 фарсах масофа дошт, омада расиданд. Кундаҳои гуфтаатон ҳаминҳоянд? аз ҷавонони хабар бурда пурсид Хурсанқул. онҳо тасдиқ намуданд. Пас яктоашро ғилонида болои чигина гузорид. Фармони Хурсанқул фавран иҷро шуд. ҷавонон бардагонро ҳай карда ба сӯи Шаршар мерафтанд, вале пои Хурсанқул ҳеҷ ба сӯи деҳа намекашид. пагоҳ мулоамонҳо омада мебинанд, ки як кундаашон нест, дар ҳол аз пайи изи чигина мешаванд. пай ба деҳаи Шаршар, ба ҳавлии мумиёрадашон, дуздии сардори деҳа ва кӯли сокинона аён мегардад. тоҷикон мегӯянд, ки як кунда чӣ арзиши дошт, ки дуздида овардед? дар ҷангал чӣ бисёр аст? дарахт. ҷанҷоли калонӣ мехезад ва шармандагӣ мешавад. боз дар ҳавлии ҳамон базм аст. با همین اندیشه ها بعد 1000 قدم рафтани чигина, Хурсанқул ба чигинагарон фармуд, ки дар ҳамин ҷо каме таваққуф кунанд. бачаҳо гумон карданд, ки Хурсанқул онҳоро барои андак дам гирифтан буздоштааст ва манъ шуданд. акнун кундаро ғилонида аз чигина фурӯ ред. қатъиян фармон дод Хурсанқулбой. ҷавонон сароғоз гумориданд, ки Хурсанқул шӯхӣ мекунад. аз ин ҷост, ки касе ба кунда даст нарасонд. магар кар шудаед, ки гапи маро намешунавед? ин дафъа бо қадди овоз зад Хурсанқул. гуфтам ку кундаро аз чигина фароред. акай Хурсанқул, падаратон сардори деҳа ва қабилаанд. фаҳмонданӣ шуд сариқ. дар пеши назари худатон фармуданд, ки ба ҳар роҳе бошад кундаро гирифта биёред. падарам дар пеши мо нестанд. алҳол ба гуфтаи ман амал кунед. Хурсанқул хитоб намуд. яке аз онҳо магар аз ғазаби падаратон наметарсед, ки фармонашро ба ҷо намеоред? лату кӯба мекунад, мекушадам, ҳар коре кунад бо ман мекунад. ҷавобаш дод Хурсанқул. ҳозир кундаро фароред. кунда ба замин фарооварда шуд. акнун бардагонро ба сӯи деҳа ҳай кунед. фармони нав дод Хурсанқул. роҳароҳ Хурсанқул хомӯш буд. касе ҳам ҷуръат намекард то бипурсад, ки ба кадом сабабҳо ӯ ба чунин хулоса омадааст. хомӯшона ба пушти хонаи Қарақулбой расиданд. ҷавонон базм ба анҷом расида буд ва бою меҳмонон ҳам дар хоб буданд. раҳмат додаронам, изҳор миннатдорӣ намуд Хурсанқулбой. акнун ҳаматон рафта дар хонаҳоятон ором осуда бихобед. шабатон хуш бод. пагоҳи Қарақулбой аз хоб барвақт хест. ин ду сабаб дошт. аввал ба хотири меҳмононаш, пас он ба хотире, ки ҷавон бо сардори Хурсанқули писараш фармонашро то кадом поя иҷро карда бошанд. ӯ берун баромада чигинаро дид, ки холист. тамоми ҳавлиро давр зад, вале аз кундаи ҷувоз нишоне наёфт. ин бачаҳо кундаро дар куҷо пинҳон карда бошанд? худ ба худ ғурғур карду роҳи хонаи Хурсанқулро пеш гирифт. Хурсанқул оиладор буд ва ду фарзанд ҳам дошт. дар ҳавлии падар мезист, вале хонааш алоҳида буд. Қарақулбой дарашро кӯбид. Хурсанқул чашмони хобалудашро ба зур кушода ҳозир гӯён ҳатто овози падарашро нашинохта буд. дарро имлоқ шуд. як берун бару ку писарам, шаб чӣ кор кардед? гуфт Қарақулбой. худ боз ба рӯи ҳавлӣ баромад. ҷомаашро ба китф гирифта берун баромад. Хурсанқул. кани Хурсанқул, кораятон чӣ шуд? кундаро куҷо мондед? пурсид Қарақулбой. Хурсанқул ҳанӯз лаб аз хо накушода буд, ки меҳмонон сулфида аз меҳмонхона баромадан гирифтанд. якеашон
хусанқулбой фариёд кард, ки барояшон оби таҳорат диҳад.